ба канали Ғарибон Тюбе обуна шавед. мануе ки ошиқи девоната петачокаш тай хонат бед ай рӯз ма ҳамаша ба анҷом мерасонам. гӯш кир, е касе ки маро ошиқи девона кардае шаво дурай хунаи ман се ғаму дарди ишқа битемада бепарво гардурай ма хитсандӣ дора дарди мара бедаво кард. ӯ парво накард вақте мегуфтум бесто нара. ӯ намедона ишқ чияй, ӯ намефаҳма мара. ту нара ай ма ки рӯзум сиёҳ мешам месӯзум. ман қатит хотира дорум ва ғам мегзара ҳар рӯзум. ӯ мехоҳама сӯзум раҳи осон кофтестай. ман ӯра девона кадай ба номаш реп хондестай. намондестай мара дигара ёвум ишқи ӯ ай ҳазорта пырай да гирдум дил мега ки ӯ хушрӯай. ӯ хушбӯай ма мехомӯшай ҷонам зиёдтарам ёди ӯ маҷбур мекунам то тай хонаш бирам. ту дамашидай берам меясали ма да ки ҷои шаҳри ишқа поли гаштум да қичохи ки ба ҷои ки тера ба ҷо кадай ки ай чашми ма ту дурӣ. ман ӯра девона кад ишқит намебини курӣ. ту мести маҷбурӣ баришда ё ки омӯхтаи е асали дурай мазиқи бема озод гуфтаи ки дӯсту медорӣ май сода бовар кам гапода қасам рашки дурӯғ бидизначид ваъдаҳотам. ман ноумед намешам интизор местам то гарди паслатат кунам биёю қоил шай бугӯй ки кардӣ хиёнату барқастам қапидай тудастоша гуноҳи ма чияй габза ки ғамат мехроша. дилера ки ба ёди ту мезад дӯстдори ту буд. ту да барам будӣ бас ба дигаро ҳама дада буд. ту нобуд гуфтӣ чашм пӯшидӣ ишқи камбағалда мери ман ӯра фаромӯш кардӣ шишта чамбағалда. ҳоли мераса рӯзуш пасти нодар кор мешай. хандида нигоҳут мекунум ҳоли ҳаёту дай пешай. барнагар пеши ма ки озиро нафрат дорум. та намехоҳма бинам рӯта ма дӯст намедорум. та неке чизе да дил май намехоҳм бинам зиқита. ҳаёт безорай ҷон кадӣ ман намехоҳм ошиқита. наё дига дар кор нест ишқта ба ханда сар кадӣ. ма қоқ намекунем чашмоера ки худат тар кадӣ. тар када рафтӣ ай ма ту надида ашибкама. ма дӯстдорӣ ма нишон додум надидай мери кама. просто мери ма бисёр ишқи доштам бемаъне шид. ӯ дӯстдори ма буда ку орзу мекадай ма мешид. неке чӣ шуда ба ин ки дурай ма ӯ пушаймон шид. хост баренаш квартира бараш ба гапи шайтон шид. ӯ худша ҳаром кард ай ишқим хотира намон. ба худо изо мекашим ном тагирам да забон. ма ҳайрони гаштанат не ҳайрони хиёнатам. сад бора сар таваллуд шама дил ма да ту наметам. ма ҳайрони гаштанат не ҳайрони хиёнатам. сад бора сар таваллуд шама дил ма да ту наметам.